салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Ина бародаро Гови Фуруши срочно 10 литр шир мета гарантиш қатия мега 3 гусала кардагиай. Ина бародаро Гови хубай мега 3 гусала кардагиай, вали Говха пирам нест. Номрои WhatsApp-ш, имош амё дар номрои Россиярам ҳастак, дар Тоҷикистонам. Касоне ки харидори бародаро занг занед, бештар маълумотро ҳам соҳиби говдор дастрас кунед. Гов хубай мега, ягон шатазане тари чизо нестак. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Видеоро то охир тамошо кунед, ҳама чизша мефаҳмед. بکش کن ترقی یا ای خطا بخوا ای انای با قچه 3 روزه 4 روزه ده انا با قچه نه ولی نفوش نغریده